ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, умедворам ҳамагӣ таҳсияту сарбаланден. чун имрӯз яке аз рӯзҳои хос, рӯзи 23 феврал, рӯзи артиши миллӣ, рӯзи ҷавонмардӣ, рӯзи мардонагӣ, шуҷоат, далерӣ аст. хостум ки ҳамаи он далерону шуҷооне ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат карданд ва карда истоданд ва мекунанд, дар баробари ин ҳамаи мардоне ки барои ҳимояи ватан, марзу бум, барои ҳимояи номус, барои ҳимояи падару модар, зану фарзанд, ёру бародар хизмат мекунанд, ҳамаи онҳоро ба ин рӯзи ҷашнашон табрик мекунем. дар ин қатор мардоне ки варзишгароне ки мехоҳанд номи ватани азизамонро боло бардоранд, номи ватанро дар миёни дигар давлатҳо, парчами ватанро дар дигар миёни давлатҳо боло бардоранд, варзишгарон ва он далерону шуҷооне ки ҳар касе ки мехоҳад барои ватан хизмат кунад, барои модар ва барои номуси падару модару ёру бародар, ҳамаи онҳоро дар ин баробар табрик мегӯм ва тамонно дорам ки ҳамаи он мардони бағайрату баномусу шуҷоъ ҳамавақт сарбаланду тансиҳату хонаобод бошанд. худо нигаҳбонатон.